ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. бародарони қандим, ҷавонои муҳтарам, навасаку ҳавасакӯи қанди бобуш зиндаву сарбуланд бошед. рӯзи саидулайёмро ба тамоми мардуми сарбаланди тоҷикистони азиз табрику таҳният мегӯм ва хоҳони он ҳастам ки аз худои мутаол зиндаву сарбаланду обод бошед. бародарони қандим, ҳозир ман дар проспект Мир дар корхонаи ҳиҷома қарор дорам ва рӯзҳои наздик ман сафар дорам. барои ҳамин кадомере ки ягон гапҳои пасту баланд гуфта бошам, аз ҳамун он мардум ва бахшиш мепурсам, ба хотири Аллоҳ, ба хотири рӯзи Саиди ҷумъа боз ҳам бахшиш. ва касоне ки нисбати мо ягон гумони бад, ягон гапҳои қабеҳ гуфтааст, фақат барои хотири Аллоҳ мехоҳем ки омада ҳамдигармон қати ба оғӯш бигирем, ҳамдигармонро бахшиш кунем ва барои пешрафт, барои хизмат кардан ба мардум бояд як дили нияти соф бояд дошта бошем. ва бародарон, гуфтанӣ ҳастем ки бояд мо ҳеҷ вақт гумони бад нисбати ҳамдигар надошта бошем. бояд мо ҳеҷ вақт ҳамдигарро пас назанем. бояд ҳеҷ вақт мо гуноҳи ҳамдигарро рӯи экран набурорем. барои ҳамин бояд мо дӯст бошем, бародар бошем, ҳамдигарфаҳм бошем, фақат барои хотири Аллоҳ. зиндаву сарбуланд бошем, бародарони қандим. салом алайкум бародарони қандим. рекламара сар кардум. худо нигаҳбонт боша. мана ширкати ҳоҷиён таксиё ки граница мера Қазоқистон, Россия мерам меояд. шумо якум борем, дуюм борем? Дуюм бора насиб бошад. рафта омадаест на? чӣ хелаем ширкат? ҳамаш соз ягон документи кама ки хел вайрунранг боша чӣ хел мекунад? мезгаронам меравам. бинед ширкати хуб, чӣ камбудӣ шид метавонем ки бо бободам занг занем ки камбудӣ чия. гумони бад накунем. иншоалло ба ҳама тенҷ ором зиндагӣ.